донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон яке аз муассисаҳои олии тайёр намудани мутахассисони илмиву омӯзгорӣ дар кишвар буда, ҷиҳати татбиқи сиёсати давлатии соҳаи маориф, қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастури супоришои Вазорати маориф ва илм дар самтҳои таълим, илм ва тарбия фаъолияти самаранок анҷом медиҳад. Зимни баргузории нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дода шуд, ки дар соли 2025 донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар радабандии муассисаҳои олии миёни 422 донишгоҳ аз 55 кишвари ҷаҳон бо гирифтани 8136 хол мақоми ҳаштумро сазовор гардид. Ҳамзамон дар рейтинги Ринс миёни 69 муассисаи таҳсилоти олӣ ва илмию тадқиқотии кишвар зинаи дуюмро бо 6597 мақолаҳои илмӣ соҳиб шуд. Донишгоҳ дар соли 2025 бо дастовардҳои илмӣ ва таълимӣ қадамҳои устувор барои тавсея ва ба эътирофи байналмилалӣ расидан гузошта, ин комёбиҳо заминаи таҳкими сифати таълим, рушди истеъдодҳои донишҷӯён ва ҳавасмандгардонии ҳайати омӯзгоронро фароҳам овард. Дар баробари 30 озмоишгоҳи таълимӣ ва илмию тадқиқотӣ, ҳамзамон донишгоҳ дорои осорхонаи тарихӣ мебошад, ки дар гӯшаҳои он сайёҳаткунандагон бо тарихи ташкил ва рушди донишгоҳ, фарҳанг, ҳунарҳои мардумӣ ва дастовардҳои илмию таълимии он шинос мегарданд. Ба иттилои масъулин, дар давоми соли 2025 беш аз 3000 нафар тамошобин аз қабили донишҷӯён, омӯзгорон, иштирокчиёни семинару конферансҳои гуногун сатҳ ва меҳмонони хориҷӣ аз осорхонаи тарихии донишгоҳ дидан намуда, бо таъриху фарҳанги миллати тоҷик, табиати Тоҷикистон, дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ва дастовардҳои донишгоҳ аз дирӯз то имрӯз ошно гардиданд.